Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд машинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин машинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат, шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранмада 20 рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Дӯстони, дар имза навор ҳам мошинои майда ҳастанд, мошинои боркаш, ҳам мошинои мусофиркаш ҳам ҳастанд. хоб дута Daewoo Nexi ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ва сроша. Дута Daewoo Nexi ҳастанд, Opel Sedan бо нархи арзон ҳастанд, Toyota Camry 2 бо нархи арзон ҳастанд, гурзавои Zil ҳастанд, ки бо нархи арзон ҳастанд, Hyundai Porter ҳастанд, гурзавои Kamaz, яъне Камази фурӯшам ҳастанд бо нархи арзон. Toyota Axio ҳастанд, ки бо нархи арзон ва ҳастанд гурзавои Gazelle, Opel Astra бо нархи арзон ва Hyundai Starex достони азиз ва ҳастанд Opel Vectra A бо нархи арзон. Мошинои акселератори Москва, Lada Kalina ва мошинои советскӣ ҳам ҳастанд ва курси имзо 127 сону 20 наврасанги марҳамат рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки акселератори Москва ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозимро, яъне ки грузоперевозкаи Акаи Нозимро. Чанд сола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо акселератори Москва гирифта ба самти Тоҷикистон, мақсад Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохта, дӯстони тарафҳои Файзобод, Калхозобод, Панҷ, Ҳамадонӣ, Восе, Обши оварда мерасонанд. Метавонед ки бо маълумотои пурраша гиред. Агар борои шумо 800 кило боло боша, худашон омада аяму ҷои зистон борои шуморо мегиранд. Таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад ва компанияи боваринро, дӯстони азиз, ҳар чори рақамошро кор мекунад, ҳар чоришда WhatsApp дорад. Гуруза перевоз дӯстонат, кадомда ки дар кор ҳастем, марҳамат, ба шумо тавсия метиҳем, метавонед ки муроҷиат кунед. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастанд, дӯстон, ки срочна бо нархи арзон. соли 26-1993 ҳастанд, ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча соз ҳастанд, мошин 93 пол 95 кадаги ҳастанд, мошинча соз. Мошина мегад нав мегад мотор кадаги ҳастанд, баъд мотор мегад ҳайкадаги нест, мошин мотори нав кадаги. ҳуҷҷатҳои мошин то январи 2026 ҳастанд, яъне ки ҳуҷҷат дорад. утилизасияам кардаги ҳастанд, утулам кардаги ҳастанд, балоншам соз ҳастанд. нархи мошин 17 000 сомон ҳастанд, боз муомила мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Провода. як чашкаш мегад варид дорад, дигарош мегад созай. як чашкаш варид дорад, дигарош ҳамаш созай. дӯстони азиз, 17 000 сомон ҳастанд, муомилаи хуб бо дорад, срочна мегад пул дар кора. якумаш рақамҳои TCL дасти, рақамҳое ки мошина мошини номерое ки ами одам ки мошина шумо рафтан нишон медиҳад ва рақамҳои дуюмаш, рақамҳои соҳибшон ахира 36 рақамҳои Россия WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳое ки мошина шумо дар нишон медиҳад, рақамҳои дуюмаш, рақамҳои соҳибшон 86 36 и рақамҳои Россияи WhatsApp дорад. нархи мошина чӣ хеле гуфтам 17 000 сомон бо муомила дорад. Opel Vectra A срочна фурӯшӣ. ҳуҷҷат утул, мотор нав, балон ҳолати корӣ. дӯстони азиз, марҳамат, ина занг занед. мошинчаи хуб, ма нархи арзон кардӣ, бо муомила дошта, марҳамат, занг занед. Мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Lada Kalina ҳастанд, дӯстон, ки дар территорияи Санкт-Петербург срочна фурӯшӣ. Lada Kalina соли 26-2014 сол ҳастанд, ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 6 литра, коробка механикаи мошинро, дӯстони азиз, ҳолаташ беҳтар, ранги намин заводской ранги, заводи ранги салони мошин умуман мегад ягон кор, ягон сарафи надорад. мошин тозаи бадай, ранги завод. дӯстони азиз, ходовой, коробка, мотор ҳамаша мегад гарантия ҳамин заводской, мақсад ки ранги салон. ҳамаи ҳуҷҷатошо мегад қоидави ҳастанд. дӯстони азиз, ABS дорад, дӯстони азиз, автозапуск дорад, дӯстони сигнализатсияи заводской, центрозамок, балнош нав. расход 6,5 литр, дӯстони азиз, аз 100 км 6,5 литр бензин кади 100 км мегарда. мошин хай ҳама чӣ дора, обшим бе ягон таъриф. нархи мошина, дӯстони азиз, 420 000 рубл гуфтаанд, боз муомилаи хуб мешавад. ин мошин қарор дорад дар Санкт-Петербург, дӯстони азиз, улица Авангардная, дӯстони азиз, яъне ки Авангардная 4. хеле маълумотро, дӯстони азиз, мегирем. хоб бо рубл мондаган ҳастанд, соҳибшон нархи мошина 420 бо савдо мешавад. ин ҳамин рақамҳои Россия, рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳамаи рақамҳошон WhatsApp доранд. Lada Kalina дар Санкт-Петербург 2014 сол беҳтарин ҳолат.
дӯстон аз бо самбуфер ҳамаchi дошта оиди мошини шумо ягон маълумоту иловагӣ хӯнага дар рақамҳои поёмдагу дар рақамҳои ватсапшон тамос гиред ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзона мекунад марамат. мегзарем ба саҳи мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex ҳастаи баҳодурон ки мошинои мусофиркаш срочно фурӯшӣ. ин мошин бо тонировка дорад. Hyundai Starex советҳои сафед газакиш дӯстони азиз. соли 2006-2002 сол ҳастаи газакиша дӯстони азиз бисёр одамо хоҳиш карда газакӣ шавад, яъне газаки Hyundai Starex беҳтарини баъд. Коробка механика ҳолати мошини баҳодурон беҳтарин аст. хоб дӯстони азиз то моҳи марта тонировка дорад. Документош мегӯяд то моҳи феврала. утилизация кардагӣ ҳаст. аккумулятори пачка. дӯстон аз ин мошин умуман яъне ки лина гаштагӣ нест. ин мошин барои ҳамин семения дӯстони азиз мошинча тозаи бада мегӯяд соҳибшон. мошин мегӯяд ай падар мона мегӯяд яъне ки лина гаштагӣ нест. хоб ягон дӯстони азиз алиш ҳам меша ба ягон Opel Zafira боша мегӯяд. алиш мегирам агар ки мошинтон бузург боша бо болои шумода сум метиҳанд. ин мошина нархша 46 та гуфтаистам бо савдо мекунам. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. мошин дӯстон азиз тонировка то моҳи марта. хоб документош то моҳи феврала ва утилош кардагӣ дӯстони азиз. мошинча идеални састени дискафиска балнош нав. хайнам хали мақсад ки чи мошин мегӯяд умуман мегӯяд мақсад ки масла паслаи хеч чо намехоҳад. мошин мегӯяд ай падар мона мусофид падар мегӯяд фақат мақсад ки хали барои чи гаштагӣ корои худчон лина гаштагӣ нест. нархи мошин 46 та муомила дорад. алиш ба Opel Zafira дӯстони азиз. Zafira кати алиш мекунад мегӯяд зафираҳои соз бошад. агар соз боша болоиш мегӯяд сум метиҳем. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 38 рақамҳои дастӣ ҳам WhatsApp дорад кор мекунад. дуюмаш ҳам рақамҳои расия ахираш 08 инаш ҳам кор мекунад. рақамҳои расияш 08 дӯстони азиз. марамат дигар маълумоти пуранеша худтон занг зада гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Daewoo Nexi срочно фурӯшӣ сайстене мегӯяд зури бадай. соли 2006-1996 сӯзишфурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошина мегӯяд сайстене мегӯяд зури бадай. дӯстон аз бо мода мегӯяд дар пеш бинен мошина мегӯяд мақсад ки мусофири падар мегӯяд ҳай кардагӣ барои кор рафта омадан яъне ки мошин мегӯяд сайстениш зури бадай. балон мегӯяд як 50-60 дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд пуштагад ва самбуферои зур мегӯяд дорад. советҳои сафед мошинча мегӯяд ягон ҷои расход надорад. фақат ҳуҷҷат мекунӣ ҳай мекунӣ. нархи мошина мегӯяд 18 000 мегӯяем бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён дӯстони азиз. 18 000 сомон бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои TCL дастӣ ахираш 26 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 70 инашта WhatsApp дорад. ҳар рақамошо кор мекунад. рақамҳои дуюмашта WhatsApp дорад. мошинча 96 модел бениҳоят мегӯяд тоза аст. омада мегӯяд аз пеш бинен маъқултон мешавад. дӯстони азиз шахсоне ки мехаред ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди мошини фаҳмида дар рақамҳои поёмдашон ё дар рақамҳои WhatsAppшон занг занем маълумотша гирем. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техникао компания хоҳем ки реклама карданд марамат сурат ва маълумотша дар рақамҳои болобуда 20 дарои кунем мо рекламада мемонем. лайк казанем аввало то охири судаш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастаи дӯстон ки срочно фурӯшӣ. Opel Astra J дар кузифи хечебек соли 2006 1999 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд соза 4 та балон мегӯяд нав ҳуҷҷат мегӯяд дорад утил кардагӣ. нархи мошина мегӯяд 47 000 мегӯем бо мегӯяд муомила мекунем ягон сум ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дӯстони азиз. 47 000 сомон аст муомила савдош дар назди капоти мошин. агар мошин савдоштаги набоша метавонед ки шумо мошина савдо карда гиред. дӯстони азиз рақамҳои поёмда рақамҳои дастии соҳибшон марамат занг занем. кадоме ки дар навори мо агар мошини маъқулӣ ки наёфта бошад дар комментария нависед мо мошинаи гуфтагиша дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо дӯстони азиз дастгирӣ кунед лайкотонро фаромӯш накунед занед. касе ки мисол мошин харасад дар комментария нависед мо пешкашаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. гурзавои газел ҳастаи дӯстон ки срочно фурӯшӣ. бортавои газел соли 2006-2002 сол ҳастае ки сайстени дӯстони азиз хуб аст. ҳолати корида мегӯяд соҳибшон. балон мегӯяд 80-90% ҳастае. усилит мегӯяд кардагӣ аст. балонош 80-90%. аккумулятори соз. нархи мошин 25 000 сомонӣ аст. боз мақсад ки муомила дошта. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи девашти шаҳри хуҷанд дӯстони азиз. нархи мошин 25 та муомила савдош дар капоти мошин. оиди мошин ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмдаи TCL занг занед маълумотша гиред. то қасуми холия мегӯяд срочно фурӯшӣ.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Toyota Axio. соли 26-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 5 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хеле нархшда мегӯяд арзанда. нархи мошина мега 70 мега бо муомила мегӯяд мекунем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе тоқа суми холӣ мега ва срочна мошин мега 100%. дӯстон азиз мошин агар шумо харидор ки бошед рафта аз пеш бинед ба телефон мега савдо накунед. ина рақамошон ҳастае мақсуд мондага ҳастае кадометон ки ягон маълумоти иловагӣ оиди расходи мошин агар фаҳмидан хоҳед марамат занг занед. одамое ки мошинои фурӯштани ройҳои калом мекунед одамое ки мошин харид дар компютер ҳастен мақсад пешкаш мегӯяд фақат дӯстон азиз лайка занед наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон срочнаи Hyundai Porter. соли 26-2001 сол ҳастае ки мошин мегӯяд ҳолаташ хубае. краскаш мегӯяд нав дӯстони азиз мошинча мегӯяд нахаду утул кардагия дӯстони азиз ҳуҷҷатам дорад. хоб 6 тага баллон мегӯяд нав ҳастае алишам мешава мегӯяд соҳибшон нархи мошин сумаки 50 000 сомон ҳастае боз муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз суръатҳои хеле хира гирифтага ҳастанд 50 000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошин алиши вариант боша пешкаш кунед ҳуҷҷат утул баллон нав краскашам соз марамат рақамҳои поёмда рақамҳои дастишон метавонед занг занед маълумоти пурраниша гиред марамат срочна. мегзарем ба наҳум техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз камази фурӯшӣ ҳастае ки самосвал камаз бортавои чӣ хеле ки шумо да маъқул бошад номаш соли 26-1995 ҳастае ки ҳолаташ мегӯяд нахаду ҳастае бу ҳамаша мегӯяд фаҳмода метавонед тариқи телефон. ин хеле маълумотша соҳибшон нагуфта фақат барои харидоро мегӯяд тариқи телефон. солаш 95 баллоншам ҳолати кория нахадуа мегӯяд нархаш мегӯяд 70 000 сомонӣ ҳастае бо муомила савдо дорад дӯстони азиз нархи ҳамин камаз 70 та муомила дорад. ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамошон мегафон ҳастае касе ки дар кор ки бошед дар рақамошон мондага ҳастае занг занед маълумоти пурраниша худатон гиред срочна. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry D срочна. соли 26-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 2.4 литраи коробка дӯстони азиз автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегӯяд нахаду дӯстони азиз ки нархи ахириш 68 000 сомон ҳастае дига ягон сом арзон намешавад. ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардагӣ ҳастае дӯстони азиз. мошинча хеле созае дӯстони азиз нархида арзандае мотор созае дӯстони азиз баллонсоз коробка соз. нархи мошин чӣ хеле гуфтум 68 нархи ахиронша дига ягон сомон арзон намешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дӯстони азиз рақамошон мондага ҳастае тисел касе ки мехарад марамат занг занед фақат ҳамин ахир 68 илтимос мегӯяд беҳуда нораҳат накунед фақат харидро. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон самосвал газ 53 ки зил мегӯем 53 мега дӯстони азиз срочна фурӯшӣ. соли 26-1989 дӯстони азиз сайсиянаш мега нахадай мақсад худаш бора мебардорад чапа мекунад холӣ мекунад ҳамаш кор мекунад мақсад ки сайсиянаш мегӯяд гаранч кади зурае. нархи мошина мега 65 та мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри дӯстони азиз омада мега аз пеш бинед. ин мошин нест ки ба телефон савдо кунӣ хена кунӣ ин мошина мега омада аз пеш ҳамаша бинед ҳама ҷоша ина бо суръатам гирифта агар рақамошон мондага ҳастае марамат занг занед маълумотша худатон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Astra F дар кузифи седан. соли 26-1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстони азиз мошина хеле сифати олучагӣ вишновия хеле ҳолаташ миёнае нархшда арзандаe нархи мошин 11 000 сомон ки бо хеле чон гап мезанем ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ. мошина документаш бучдагия 11 000 сомон ягон сум бо мақсади муомила доштае. кадоме ки мехарад одамои кан кардана харидор дар рақамҳои поёмда занг занед маълумоти пурраниша худатон гиред марамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Daewoo Nexus срочна фурӯшӣ. соли 26-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега нархшда арзандаи срочна фурӯшӣ. баллон дӯстони азиз нав ҳастае бензин газ кор мекунад алиш намешавад. дӯстони азиз нархи мошин 6000 сомон ҳастае нархи ахиронша дига арзон намешавад мега соҳибшон нархи мошин 6000 сомон ҳастае нахадай мошин мега мегири фақат мақсад кора сар мекунӣ мошин соза мерава мияд ҳамин 6 та ахири нақшае.
ин мошин дар тература душомадистон азира қамош шудааст муиндагии мегафон касе ки мехара илтимос фақат харидоро мегӯяд беҳуда илтимос мегӯяд нороҳат накунед вақти моро вақти хона нагиред марамад харидоро занг занед. Дӯстони азиз лайкро назанед чӣ мошине бошад реклама мекунем ин буд давори музеи мо.